ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ кор кард, он ошно кард. дуруд дӯстони олиқадр, имрӯз як мавзӯи хеле муҳим аст гуфтам бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, чунки хеле ин мавзӯъ дар ахбори омма хеле зиёд шудагӣ аст ва манам қайд кардам ба худам ки дар ҷомеаи мо, ҷомеаи тоҷикистониён, ин мавзӯъ хеле дардовар аст ва гуфтам бо шумо ҳамсӯҳбат шавам оиди як гӯям агар ки феъли рафтори яке аз тоҷикон бошад, гӯям мумкин ки иштибоҳ накунам, яке аз тоҷикони беақлам гӯем ё ки гӯем ки ноинсоф гӯем мешавад, ин мавзӯъ оиди пасзанӣ, дашномкунӣ, ҳақораткунӣ бузургони мо, олимони мо, мардумони бофарҳанги мо. биед як видеои аввал тамошо кунем, пас бо давом метем. дар тамоми дунё дарс медодам, ҳозирам дарс медам, фақат ҳурмату эҳтиром дорам. лекин вақте ки тоҷикистон ма омада хизмат кардам, меҳнат карданам, машиник мегӯн мана хизмат мекунам, гашта мана ганда мекунанд назди ҳукумат, ба ҳамаи мардуми бегуна ба хизмат кардам, рӯи даст мегардонам. мана тоҷикистон ма омада хизмат мекунам, миллати худам мана хор карданай. вақте ки ман дарс метиҳам, даже прямой эфир ба тамоми мардуми бегуна саволҳои баақлӣ дода меомӯзад. Яктан имта ҳамин баъзан тоҷикон медароду ҳамон прямой эфир бам ганда менависад аз бахилиҳошона. касе намедонад ин мард Саидмурод Давлатов аст. инам як марди айнига аст, агар касе надонад. яке аз бизнесменони пеши тоҷикистон аст, яке аз олимам гӯем мешавад, чунки ин кас хеле зиёд китобҳои нашр кардаги ҳастанд оиди бизнес, ҳар гуна корҳо, ва дар давлатҳои осиё, дар дигар давлатҳо ин шахсро бисёр одамон мешиносанд, дарс метиҳанд оиди бизнес ва хеле маърифат мекунанд тоҷикистони азизи моро. лекин чӣ хел шумоҳо дида дар видео, ин кас мегӯяд ки мо дар ҳама давлатҳо мегардем, ҳама давлатҳо суолҳои олиҷаноб метиҳанд, моро дӯст медоранд, моро пайравӣ мекунанд, мо кати ҳамкорӣ мекунанд, лекин кайки мо тоҷикистон мебиёем, ҳамин яке аз ака намедонам чӣ гум зоғо пайдо мешаванд, ки ҳар гуна гап мезананд, моро бад мекунанд дар назди ҳукумат, дар назди дигар одамо моро бад мекунанд. мефаҳмед? ман намедонам ин дард аз куҷо ҳаст, ин як касалӣ дар байни мардуми тоҷик ҳаст. ман намедонам чаро ҳама вақт дар ҳамин мардуми мо бошад, на танҳо мардуми мо, хад дар дигар мардумам ҳамин олимона механданд, пас мезананд, дашном мекунанд, мефаҳмед? лекин ин хеле як иштибоҳҳои бузург аст. дар исломам гирем, олимон ин як равшанӣ, як нури Аллоҳ дар замин аст. мефаҳмед бародаро? мо ки аз ин гуна одамо бояд як чиз ёд гирем, мо як чегум пайравӣ кунем, мо бояд дастгирӣ кунем баро ки намояндаи мо ҳастанд дар тамоми давлатҳои дунё. касе ки гуҷое ки наравед, суол мекунад ки ту чӣ миллат ҳастӣ? мегӯяд ман тоҷик, аз Тоҷикистон ҳастам. мефаҳмед? бале забони русишон мумкин ки хуб набошад, лекин як хело медонанд ту оли забона ёд нагирифтай, гап задана наметунӣ, чӣ ба баробанд мекунӣ. эй худо, ман намедонам ин одамо саршона гов ҷиқидагия чия. хулоса ҳамин феъли рафтор ҳастай. бегона ба бегонагон коре надорад, хеш аст. ҳамин мардуми худ мо ҳаст, ҳамин тоҷикистониёи худ мо ҳастанд ки зидарпайи шикасти хеш аст, зидарпайи шикасти мо ҳастанд. мо бояд ки якдигарро дӯст дорем, кӯмак кунем. ҳамин хубит намерасад, гандагӣ танакӣ. ҳамин хубит намерасад, гандагӣ танакӣ. бародар, одамизод, падару модарон, як таълима ёд диҳед фарзандона. Парвиз Америка. бибинед ки дар саҳифааш чӣ навистагӣ аст. ҳақорати бесабаб накунед. мегӯяд ки илтимос кардост ки мардум, ҳақорати бесабаб накунед. сабабаш бошад, ман ба нависед, ман ҷавоб метиҳам. шумо ягон видеоблогера, ягон касе дидагӣ ҳастед ки дар саҳифаи аввалаш ҳамин гуна мисраҳоя нависад, яъне ки ҳақорат илтимос накунед мегӯяд. мефаҳмед бародар? манам
як менависам ки бардоро ҳақорат накунед, чунки ман намедонам ба чӣ медурӯянд. Дигар миллатҳое пас мезананд, дигар мардуме ҳақорат мекунанд. Ман намедонам чаро ҳақорат мекунанд. Аз сабабе ки дар тикток, дар ютуб забони форсӣ, забони тоҷикиам чигум блок карда наметавонанд ҳақоратҳоя, ҳамин мардуми мо бошад, мардуми дигар давлатҳоям ҳастанд, мардуми ҳамсояҳои моям ҳастанд, лекин ман ба дигар ҳамсоя кор надорам, ба мардуми худ кор дорам, ки чаро мо бояд ҳақорат кунем. Ҳамин бесабабона медонанд очата ихе, падарта ихе, ихе. Абача ту чӣ хел ту намоз ҷумъа мери, ту намозхон бошӣ, ту мусалмон бошӣ, ту одам бошӣ, ту чаро одаме ки намешиносӣ ин гуна ҳақоратҳо мекунӣ? Блогер ман намедонам, ягон бадича деги настем Парвиз Америка, лекин бачаҳои мо медонанд ҳамин гапҳоя мезананд. Ба номи худо мо дар ман масалан хидмат мегӯм, дар ягон видео ягон миллата ягон каса пас задаги нестам, лекин ба фаҳмиш ба фикр даъват мекунам. Лекин як тоҷико медоранд ту миллатчӣ, ту ваи. Пас гӯш кунед ки миллатчӣ аст. Ман миллатгаро нестам, ман миллатдӯстам. бале ман тоҷикам ва ҳамин забони миллатаман дӯст медорам. Забони миллати ман асоси, ҳатто гуфтам мумкин аст ки забонҳои дунявӣ аст. ба кадом забони масалан аврупоиро нагиред, халқи аврупоиро дар таркиби ҳамаи забонҳои мардуми аврупо, аз он ҷумла дар рӯзҳоям бисёр калимаҳои воҷаҳо. Касе намедонанд ин мард ҳаёт неъмати самарқандӣ ҳастанд, яке аз шоирони тоҷики самарқандӣ ҳастанд, ки умри худашонро ба забони тоҷик, ба фарҳанги тоҷик, ба ҳама гуна чизи тоҷик пеш бурдагӣ ҳастанд. Диде чӣ гуфтестанд? Мегӯяд ки ман миллатгаро нестам, ман тоҷик ҳастам. Бале, ман тоҷик ҳастам. Аз сабаби чӣ ин гуна ҳарфҳоя мезананд? Барои ки тоҷике ки тоҷикман мегӯяд ё ки пешравӣ мекунад, одамо пайдо мешаванд, мегӯянд ту миллатчигӣ ҳастӣ, ту вай ҳастӣ, ин ҳастӣ, ё ки пас мезананд, ё ки дигар гуна ҳарфҳо мезананд. Ин нафарои бузурги моам ҳамин гуна ҳарф мезананд. Ин чӣ дарди мо бошад? Ман намедонам. Оиди Самарқанд, бед як видео навора тамошо кунем. Як хеле видеои олиҷаноб аст. Ба фикри ман хеле муҳим аст ки бояд қайд кунем як чиза. Бибинед бародаро. Пробую в Самарканде то, что никогда еще не пробовала. Халиса или халиса, не знаю как правильно, это популярное узбекское блюдо и сильно развлекательное. Хулосаи як навораст оиди хӯроки халиса мегӯяд ки ин яке аз машҳуртарин хӯрокҳо аст дар Ӯзбекистон. Омадам як комментарияша хонам, гуфтам ки ин ҳамин комментария дидам. Ин ҳамин комментария навистагӣ аст ки ин аз они ӯзбекон нест, ин чиста самарқандӣ аст. Хуб, бас ин зан ҷавоб медиҳад. Самарқанд аз они Ӯзбекистон аст ва дар он ҷо ин машҳур аст. Ӯзбекистон значит ӯзбекӣ. Пас ман гуфтам ки агар ки шумо гӯед ки ҳама хӯроке ки дар Ӯзбекистон ҳаст ин хӯроки ӯзбекӣ бошад, пас ба ман бигӯед хӯроки уйғурӣ ки дар Хитой ҳаст, уйғурро дар Хитой зиндагӣ мекунанд, мо бояд бигӯем ки хӯроки хитоӣ ҳаст. Шумо саратон дар ҷошт гуфтам. Яъне ин фикр дуруст нест, мефаҳмед? Пас ба ман бо ҷавоб дод. Забоншон хеле тез аст. Гуфт ки ба ин гуна одамои пешерне чӯпикам, ака намедонам чӯпик чӣ мешавад, хӯйда дар даҳан мондан дар кура. Даҳанато шу, пас кушо. Чанд комментариё ҳаста ки тоҷикои Самарқанд, тоҷикои Бухоро мегӯянд ки ин хӯроки тоҷикон аст, лекин зан мегӯяд ки далелрашо биёед. Ва чизи аҷебе ба ман буд, ин зан худаш аз Тоҷикистон аст. Барои ҳамин гуфтам бегона ба бегона надорад коре, хеш аст, зидар пайи шикасти хеш аст. Ягон нияти бад, сухани бад надорам оиди ин видео навор, лекин якча бояд қард кард ки самарқандиё бухориё медоранд, менависанд ки ин хӯроки мо аст, хӯроки ӯзбекон нест, чунки ӯзбекон намедонанд оиди ин хӯрок. Ва ин зан мегӯяд ки не, шумо бояд далел биёред, ин аз они онҳост ва ғайра, ё ки ин аз они тоҷикон касе гӯяд розӣ нест ин зан. Гуфтам хи шумо чаро розӣ нестед ки худи мардуми Самарқанду Бухоро мегӯяд ки аз они мост, яъне аз они форсизабоност.
як чизи дигар оиди Самарқанд ки мардуми Самарқанд Бухоро агар шумо фаҳмидагӣ бошед як хелош мегӯянд ки мы бухарц мегӯяд мо самарқандӣ мегӯм ана намегӯянд ки мо тоҷик ҳастем барои ин далел ҳаст чаро ин гуна ҳарф намезананд бибинед чӣ мегӯяд Қурбон Собир اون روز ما از ازبکستان آمدیم از سمرقند سفر هنری داشتیم در همونجا هم همین خیلی است مثلا قطعی توجیکای بیچاره قطعی توجیکی گپ نمیزنن اما тоҷикони бечора бо катид тоҷикӣ ҳарф намезананд рости гап манам як вақтое буд ки душанбе аксарайская поезд буд душанбе Россия ана аз Бухоро ана фурӯшандагон медурмаданд Бухоро Самарқанд Самарқанд Бухоро ҳамхе бизнес мекарданд ана тоҷиконанд лекин бо забони тоҷикӣ ҳарф намезананд кай ки мо кати ҳамсӯҳбат мешидем пас мегуфтанд ки ҳамо тоҷик лекин اجازت نیست با زبان تاجیکی حرف زدن من تاجیک نیستم من ازبک هستم چقدر خوب صحبت میکنیم چقدر خوب عجب شما در خانه به چه زبانی صحبت زبان تاجیکی با مکتب با زبان روسی با زبان ازبکی با زبان انگلیسی نه در خانه به چه زبانی با بچه هاتون با کودکاتون صحبت میکنیم زبان تاجیکی بعد شما ازبک هستین ازبک خودمو اصلی از بخورا همه توجی پس ببینیستن ازبک نه ما همون که در من گفتم اینقدر زیبا صحبت میکنید شما ایوه همه توجی ин навор барои ягон танқиду пасзанӣ дашномкунӣ дигар миллатон несте бардоро ҳам хеле гузаштааст ҳам хеле будааст ҳам хеле шудааст як чӣ бояд мо донем ки ҳамин гуна корҳо ҳаст буд мефаҳмед мо таърихи худро бояд донем мо аз ҳамин иштибоҳҳо бояд огоҳ бошем то ки пагоҳ иштибоҳ накунем дар охир чӣ гуфтаниям бардаро суханро дониста гӯй то ки дӯстро душман нагардонӣ зи ҳарфи бетаъаммул ошно бегона мегардад бардора бед ҳамин равшанфикрони худро бизнесменони худро олимони худро мардуме ки як коре мекунад ки дар дигар давлатҳо як номи тоҷикро баланд кунад намояндагони миллати тоҷику тоҷикистонро ҳар гуна гапи пасту баланд назанем кӯмак кунем дастгирӣ кунем бардоро биёед як коре кунем ки мардуме ки дар Афғонистон ҳастанд дар Узбекистон ҳастанд дар дигар давлатҳои дунё ҳастанд лаҳҷаашон дигар гуна бошад илтимос ҳар гуна гапи безеб назанед мардуме ки мегӯяд ин аз они тоҷикист ин аз они мост ин хӯроки мост ин маданияти мост ин таърихи мост мо бар зидди ё ҳар гап назанем бардоро на видео тамошо кунед бачаҳо дар ҷо навистагӣ аст либоси миллии тоҷикон ҷома такпӯш болопӯш тоқи миёнбанд мусиқии тоҷикатӣ комментариёша бихонед чӣ гуфтестанд аз они мефаҳмед чӣ гуфтестанд худатон хонед 161 нафар лайк мондагӣ бардоро ира бинед чизе гуфтестаст намедонам лекин 70 кас лайк мондагӣ бардоро 44 кас лайк 95 кас лайк либоси миллии тоҷиконро хулоса гуфтестанд ки аз они ҳамсояи мост мефаҳмед бардоро ира бибинед охи ин касе навистааст узбаклари атаковали чат чихе ҳамин наворро тамошо кардед бардоро бачаҳои тоҷикои худмон тоҷикистониёи худмон медорад ҳамин гуна наворҳо мекунанд оиди либоси худ оиди ананаи худ тоқии худ ҳамсояи мо медорад мегӯянд ки аз они мост аз они мост якташ намебурояд намегӯяд ки ой мо мусалмон ҳастем ин гуна ҳарф назанед ин аз они тоҷикост ин гуна ҳарфҳоро намезананд биёед ҳамин гуна чизро ёд гирем аз ҳамсояи худ мо бояд биомӯзем ҳамин гуна якдигар ҳурматиро якдигар дастгириро бардоро фаҳмед ҳамин тоҷик гӯяд ин либоси мост тоҷико бигӯянд ин аз они мост мефаҳмед мо бояд якдигарро кӯмак кунем якдигарро дӯст дорем бардоро фаҳмидед ин ҳамин буд имрӯза суханои ман ташаккури зиёд ба шумо ки тамошо мекунед агар ки шумо хоҳед ки моро дастгирӣ кунед дастгирии шумо обунашавӣ ба мо аст лайк аст коммент аст агар ки хоҳед ки видеои мо ҳамин гуна видеоҳо давом
контент ё ки дигар гуна видеоҳо кунем, мо ҳатман мекунем ба забони русӣ, ба забони англисӣ, дигар гуна. Ба забони русӣ чанд вақт накардам, барои ки як тоҷико медорам, мегӯянд ки ту чаро ба забони русӣ гап мезанӣ. Ман ҳайрон ҳастам бародаро. Хулоса ҳамин буд. Ташаккури зиёд. Дар амони Худо бошед.